ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик. Имрӯз 24 феврали соли 2025 Саудо ТВ навор кард то охир тамошо кунед. ирӯза навор хонаҳо қариб ки ҳамаш аз дохили Душанбе дӯстон тамошо кунед ва баъдан барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. шумо дорои замин, мошин, хона, квартира чизе бошен, рӯй кунед дар WhatsApp, суратоша ҳамроҳи видеош наворои баъдан реклама карда фурӯшта мегузорем. дар ютубу, тиктоки, инстаграм реклама мекунем. ирӯза наворда аз Душанбе 6 ё ки 7 та хона ҳастай. хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартирафурӯшӣ аз Ваҳдат як дусета ҳастай, аз Ҳисор ҳастай ва аз дигар гӯшаву канори Торкистон навор кардем. то охир тамошо кунед. фақат дӯстон ба хотири пешрафти канали мо Саудо ТВ ҳамин наворда агар имкон боша як дона лайк монен ва дар канал подписатсия кунен. навори моро то охир тамошо кунед, адресҳоро гӯш кунед, хонаҳоро эълон мекунем. тамошо кунед бачаҳои азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Торкистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Торкистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Торкистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. ва дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роҳӣ карданд ки дар калхози Ленинград ай дӯстони азиз. хоб навора то охир тамошо кунед. ин хона дорои 3 ҳуҷра ва масоҳати 2,5 сотиқ замин ки бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. хона ҳамихел 2,5 сотиқ замин масоҳат. барои маълумоти бештар рақамҳои 1436 номерои соҳибмулкай метавонед занг бизанед, масъя кунед. кухни ҳезумхона дора, 2,5 сотиқ замин дора, об свет дора. зимистонда хоб соатакӣ мақсад ҳастай. мактабаш 100 метр дурай, масҷид бошад 200 метр дурай. дӯстон гӯш кунед, ака адресҳоро мо чӣ гуфтасем. мактаб 100 метр, масҷид 200 метр, аптека 500 метр ва беморхонаам 500 метр дурай мега. документ хоб нашод масъалаи документам занг занед. 17 километр аз Душанбе дуртарай мега. аз Душанбе то хонамона 17 километр роҳ масофа дорад. нархи хона 250 000 сомонӣ. маълумоти пурра хоҳед агар рақамҳои 1436 номерои соҳибмулкай занг занед, масъя кунед. навор дар лайку рамонед, дар канал подписатсия кунед. хонаҳое ки мо ҳаррӯза навор мекунем дӯстони азиз, ҳамин хонаҳое ки мисол нархошон ба ҳамун хона арзанда ҳастай, ин хонаҳо ҳатман иншоаллоҳ савдо мешаванд. вақте мо дар хона рӯй мекунем дӯстони азиз, ҳамун нархотон ягон придумати сос кунем ки оё ҳамин хона ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестай. як ҳақ ҳамсояро суроғ кунем ки ҳамин хонаи ман ҳамин қадр нархда мерава намерава. хулас як нархи аниқа муайян кунем, баъд мо да муроҷиат кунем. хонатон худо хоҳад ба зудӣ савдо мешавад дӯстони азиз. ба ҳам хотир нархҳоро бехафагӣ ҳавоӣ намонем дӯстони азиз. мегзарем ба дуюмин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Ховалингай, деҳаи Гулзор. нархи замин 115 000 сомонӣ. барои маълумоти бештар дар рақамҳои WhatsApp или дастӣ ҳарша дар рӯи экран мондем. худотон боз маълумоти пурра аз соҳибмулк дастрас мекунед. хоб адресҳоро гӯш кунед, ака. мактаб Балниса пешишда мега. наздикии район 11 сотиқ замин масоҳат дорад. дар деҳаи Гулзори ноҳияи Ховалинг. заминаш мега ҷои Зурдай. телефоношон номерои ахираш 4929 или WhatsAppшон 9494. ҳозир занг бизанед, бигӯед ки номероро аз канали Саудо ТВ гирифтам. ҳамин ака худаш хит мекунад бачаҳои азиз.
مرحمت معلوماتی بیشتر زنگ زنید 11 سوتیخ 115,000 سومانی. میگذاریم با سیومین خانه فروشی نزدیک حولگی. خانه فروشی نزدیک حولگی است که دروی 3 کمناته و مساحت 3 سوتیخ زمین. انای خانه را نگاه کنید که جای ناحیه رودکی ماشین بزرگ بوده است. نرخ خانه 270,000 سومانی. برای معلومات بیشتر در واتساپ ناحیه رودکی ماشین بزرگ حیاتی نو خب 3 سوتیخه 3 حجرگاه خانه با تهخانه هم دارد. خلاص جای آباد و زورای 270,000 سومانی. نرخی کم هم نیست، نکی خانه هم میگن در جای آباد قرار دارد. معلوماتی پره خودتون دوستان زنگ زنید. وقتی که خانه روی میکنین در سعودو تیوی دوستان عزیز همو ادرسوش دوستان پره روی کنین. بعد همو خانه تونه اگر امکان باشه یگان 3-4 منوت ویدیو نواری فسان کده روی کنین بعد رکلامش بکنیم. میگذاریم بعد چهارمین خانه فروشی. خانه فروشی است که 3 حجرگاه 100 متر کوادراتی سوتیخش نگفتن دوستان عزیز. فکر میکنیم که سوتیخشان کلانای چون که دروازه زرگی حولیک شده. خب شهر وحدت در دهه کفرنیهان قرار دارد. نرخ خانه را میگه که 275,000 بگین باز معامله هم داره. معلوماتی بیشتر طریق رقم‌های واتساپ 57 و 69 زنگ زنید. سوتیخش فکر میکنم همین 5 سوتیخ یا که 6 سوتیخ هسته. خودتون باز معلوماتی پره از صاحب ملک دسترس کنید باشه عزیز. خب پشتی هر روزه در امی کانال ما مهمانا هستن. هر روزه نوارمونه 60-70-80% مهمانا تماشا میکنن و هم خاطر کسانی که باری اول در کانال هستن امکان باشه همی یک دونه لایک موننده و در کانال پادپیس کنید. همین لایکش ما سبب سعودو شوی خانه ها میشه دوستان. میگذاریم با پنجمین خانه فروشی موزمون. انای خانه را بینین 150,000 سومان های. اگه نگاه کنید اگه جای 2 حجرگاه مساحتی 4 سوتیخ زمین ناحیه اسماعیلی سومانی شهر دوشنبه 150,000 سومان. رقمای 47 و 47 نمره صاحب ملک. سلام میگه خانه شکاتور کدگی 2 در خانه 4 سوتیخ زمین اب سویدورا دوشنبه ناحیه سینا محله گلدره نزدیک سمن زود ایراه کلان تقریبا 1 کیلومتر درون. تمامی ترانسپورت میگذره با نزدیک خانه مکتب بالنیسا خلاص هسته. خب نفرایی که خریدار سریوز هستن اینا همراه صاحب ملک زنگ زده مصلحت کنین. 150,000 سومانی معلوماتی پرو زنگ زنید. میگذاریم با ششمین خانه فروشی. خانه فروشی است که نزدیک حولگی دارای 3 حجره و مساحت 6 سوتیخ زمین. شهر وحدت جماعتی سیمیگنج میگم دوستان عزیز که با نرخ 300,000 سومانی فروخته می شود. همین سیمیگنج یک زمین روی کردن یک اپشکه بود. همین سودو کد وقتش گره نخشید که گفت که مقصد شرایطم سترکه باید سروشم فروشم. انشالله پادپیسچکو دستگیری کردن حساب لایک و پراسپورت رو انشالله زمین صاحب شه یافته اما اپشکه سودو کد بهترین جید. انای خانه فروشی در جماعت دهاتی سیمیگنج دهه اربابی پنجیکان عبارت از 3 حجره مساحت 6 سوتیخ زمین با همه شرایطش برای زندگی شرایط خوبی زمانوی با خشتی پخته ساخته شده است. 6 از 10 همین قدر خلاص و در پراود گذراندگی هسته. معلومات برای زنگ زنید. میگذاریم با هفتمین خانه فروشی نزدیک حولگی باز. انای خانه در حصار. خانه فروشی نزدیک حولگی دارای 1 حجره مساحت 7 سوتیخ زمین دوستان. نگاه کنید نکا حولش کلان باغ درختای میوه دهنده شناندگی خیلی کلانش دیان. خانه کروبکه بولش محکم کردگی حولی کلان 7 سوتیخه. شهر حصار محله ارتبوز. در محله ارتبوز میگه
220,000 сомон нархаш. Фурӯши ҳисор уртабуз обсвет ҳаст. Документошам мега тайёракай бо кирпичи пухта бардоштагӣ, гирди хона забор гирифтагӣ ва дарахтошам шинондагӣ тайёракай. хуб касоне ки мегирад далши ремонт баъдан зиндагӣ. ина маромад маълумоти пра 3433 номерои ахири соҳибмулкай. худотон боз занг занем бачасиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира ҳастае дар панҷум этаж, дорои 41 метри квадратӣ. шаҳри Душанбе назди коллеҷи тиббӣ. фурӯши рӯдакӣ, ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри Душанбе назди коллеҷи тиббӣ. хоб фабрика Ленинград пеши мед коллеҷ. 7 этажа дар панҷум этаж, 41 метри квадратӣ, дуҳуҷрага. мақсад духонагӣ кагӣ мега як хона гарад, духонагӣ кагӣ, ремонти нав, канализатсияи шаҳрӣ, канечкаи маршруткаи 48, мактаб, бозор, хулас наздикай мега. маълумоти бештар рақамҳои 0797 ватсапи соҳибмулкай. касе ки мехара ина занг занен 335,000 сомонӣ. анака 335,000 да ҳамин хеле хонара метавонед дӯстон шумо бихарен. маълумоти пурра хоҳед агар ҳамроҳи соҳибаш занг занен масъякунем бачаи азиз. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 10-ум этаж, дорои 44 метри квадратӣ. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. 307,000 сомонӣ. квартираи ремонт кардагӣ тайёракай. метавонед бихарен зиндагӣ кунед. 307,000. рақамҳои ахираш 1000 ватсап. ассалому алайкум, хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ духонага кардем. хоб маҳаллаи Зарафшон дар назди хона масҷид, мактаб, садик, варзишгоҳ, бозор ҷойгир аст. об свет доимӣ, ҳуҷҷатҳои шаҳрномавӣ 100%. лифт ҳоло кор намекунад, нав часпондестанд. доми бек сабурай, беҳуда занг назанен. хоб 307,000 боз камтар муомилаи хубам карда мешавад. дӯстон азиз, ин ҳамин хонара срочно бояд чи дарҳол савдош кунанд. 307аш мегам. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар 2-ум этаж, дорои 40 метри квадратӣ. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, гравзавод. 350 та нархи хона. хоб якҳуҷрагаи 40 квадрата дӯстон азиз. хоб фурӯшӣ дар поёни корвон, маҳаллаи гравзавод. якхонага, духонага кардагӣ дар сари роҳ. доми 6 этажа мега. дар 2-ум этаж баъзе чизҳояш қатъӣ фурӯхта мешавад. кухни, гарнитура, термикс, қолин, шифонер, парда, телевизор ва дигар чизҳои қатъӣ. хулас хона савдо карда мешавад. дӯстон нигоҳ кунед, 350,000 мега. хона ремонт кардагӣ бо баъзе чизҳоеш ки мо номбар кардем савдо мешавад. аз ҷумла кухни, гарнитура, термикс, қолин, шифонер, парда ва телевизорош места. ҳамин хеле шумо метавонед дӯстон чи хонара бихарен. баромад занг занед. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар доми Мастирок. дӯстон азиз, дуҳуҷрага квартира дар 5-ум этаж, дорои 48 метри квадратӣ. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. 345,000 сомонӣ. ватсапшон 9595 ватсап занг занед. ахираш срочно хона қарор дорад дар Зарнисор, доми Мастерок. хона нав ремонт кардагӣ, метрои зиндагиро сар мекунӣ. 5-ум ошёна, дуҳуҷрагаи 48 квадратный метр. нигоҳ кунед бачаҳои азиз, ҳамин территория, як савол ҳаматон да. ҳамин территория Зарнисор, Зарафшон барои чи хонаҳошон хеле назар ба дигар ноҳияҳо камтар арзонтаракай. ҳамин саволда агар мақсад одамое ки медона ответа нависен, ман ждат мекунам. мақсад ҳамин савола бояд ҷавобша бигирем. сабаб дар чи ки дар Зарнисору Зарафшон
темболи домои масрӯк арзонай. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонед, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунед, зиндаву сарбаланд бошед.